ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дӯстон моро бо лайку комментария дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. президенти Игл FC Шамил Завуров дар суханҳои президенти IMC Fight Night Камил Гаджиев оиди муҳориба байни ду чемпиони вазни миёна, чемпиони Игл FC ва чемпиони IMC Fight Night фикроша баён кард. биён суханҳои Шамилро гӯш мекунем. Камил Гаджиев муҳорибаи хеле шавқовар пешниҳод кард, ки дар он ғолиби муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шлеменко бо Владимир Минеев вомехӯрад. ин муҳорибаи калон байни ду чемпионҳои ду ташкилоти калон хоҳад шуд. Александр агар ғолиб шуда соҳиби камарбанди Игл FC шава, метавонад ки баҳри чунин муҳориба дар ташкилоти мо монад. аммо Одиловро аз рӯи хат задан дар кор нест. ӯ ҷанговари сатҳи баланд аст. ӯ ҳам Шлеменко ва ҳам Минеевро шикаст дода метавонад, гуфтааст Завуров. бале дӯстон, дар чунин сатҳ ҷанговарро ба назар нагирифтан ин иштибоҳи хеле калон аст, дар ҳоле ки Фаридун на танҳо ҷанговар, балки чемпион аст ва ӯ боз як ҳимояи камарбанд дорад. мо дида истодаем ки ӯ аз муҳориба ба муҳориба хеле сахт шуда истодааст. барои ҳамин дӯстон, оиди ӯ бепарвогӣ кардан барои рақибон хеле кори хатост ва оиди муҳориба байни ду чемпион бошад. дӯстон, чунин гуфтанем ки агар ин муҳориба баргузор гарда, пас яке аз муҳорибаҳои калон дар Русия хоҳад шуд. ба фикри шумо дӯстон, аз ҳар сеи онҳо ки ҷанговари сахттар аст? Фаридун Одилов, Александр Шлеменко ё ин ки Владимир Минеев? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба якчанд хабарҳои кӯтоҳ. Кевин Ли бо рекорди 18.7 зидди Диего Санчес бо рекорди 30.13 рӯзи 11 март дар турнири Игл FC 45. оиди ин чиз худи Кевин хабар дод, ки ӯ аллакай дар шартномаи ин муҳориба имзо мондааст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо дар вазни нав, яъне 75 кг мегзарад. Аскар Аскаров бо рекорди 14.0 зидди Кайкара Франс бо рекорди 23.9 рӯзи 26 март дар турнири UFC Fight Night. муҳориба дар вазни 57 кг мегзарад ва ғолиби ин муҳориба шояд ки довталаб барои камарбанд шавад. ситораи нави UFC Педи Пимблет бо рекорди 17.3 зидди ветерани UFC Доналд Кавбой Серроне бо рекорди 36.16 рӯзи 5 март дар турнири UFC 272. муҳориба дар вазни сабук баргузор мегардад. шаби гузашта яке аз варзигарони машҳури тоҷик Мухаммад Наимов соҳиби камарбанди бунавшаранг оид ба ҷуҷитсу шуд. Наимов ана ҳамин наворро гузошта чунин навишт: «И аз ҳама лаҳзаи дурахшон дар сафари ма буд. Билохира соҳиби камарбанди бунавшаранг оид ба ҷуҷитсу шудам. ман сатҳи ҷуҷитсуи худро бо шарофати мураббии худ Камил Боймуродов болотар бардоштам. ташаккур ба ҳама онҳое ки ба ма боварӣ доранд, кӯмак ва дастгирӣ мекунанд. иншааллоҳ ҳамаи корро мекунам то ин ки шуморо шод гардонам», навиштааст Наимов. барои яке беҳтарин варзишгарое ки мегӯем тамоми ҷаҳонро пистаргар мекунанд, овруи ватан, овруи мо, симя, фигапоки хатпешравӣ Муҳаммад. мо Муҳаммад Наимов мухлисон ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем ва муҳорибаи ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидоатонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, ҳозир варзиш дар ҷӯшу хуруш аст ва ҳар рӯз бозиҳои шавқовар ва турнирҳои беҳтарин гузашта истодаанд. шумо имконият доред ки худи ҳозир ба ссилкаи дар якум комментария буда даромада бо ҳамроҳии дӯстони мо аз 1x дар ҳамаи ин ҷангҳо ва бозиҳо бозӣ карда бурд кунед ва агар ки дар вақти якум регистратсия промокоди Шафи ММА-ро истифода барен, пас боз ба шумо 6500 рубле бонус медиҳанд. ссилка ва промокод дар якум комментария закрепид шуда.